вазифаи пуршарафе ки давлати тоҷикистон ва ҷамъият ба дӯши кормандони милитсияи тоҷик вогузор намудааст, пеш аз ҳама таъмини волояти қонун, тартиботи ҷамъиятӣ, амнияти комили шаҳрвандон ва ҳимояи сохти конститутсионӣ дар тамоми қаламрави тоҷикистон ба шумор меравад. вазорати корҳои дохилӣ дар ҷараёни фаъолияти худ яке аз сохторҳои пуртаҷриба ва санҷида маҳсуб ёфтааст. шаҳри турсунзода яке аз минтақаҳои аз лиҳози иқтисодӣ пешрафтаи ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор рафта, то имрӯз онро чун шаҳри саноатӣ ва пешрафтаи ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷаҳони муосир мешиносанд. аз рӯзҳои аввали моҳи январ сар карда дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастурҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ фаъолият менамоянд. аз аввали сол ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри турсунзода дар ошкор кардани ҷиноятҳо ба муваффақиятҳои хуб ноил шуданд ва дар тӯли 9 моҳ дар шаҳри турсунзода 341 ҷиноят ошкор карда шудааст ки ошкоркунии ҷиноятҳо қариб 90%-ро ташкил медиҳанд. сохторҳои вазорати корҳои дохилӣ ки дар шаҳри турсунзода имрӯз дар бинои замонавӣ ҷой дошта, бо техникаи ҳозиразамон ва мутахассисони соҳибкасб таъмин мебошад. таъмини амнияти халқи турсунзода, волояти қонун ва тартиботи ҷамъиятиро мақомоти корҳои дохилӣ дар шаҳри турсунзода, шаҳраки пахтаобод, хатти сайри роҳи оҳан ва 9 ҷамоатҳои деҳоти минтақа ба ӯҳда дошта аз иҷрои ин вазифа сарбаландона мебароянд. имрӯз қатлу ғорат давлатҳои афғонистон, покистон, сурия фаро гирифтааст. инҳо кистанд? чаро ба даст яроқ гирифтаанд? мардуми бегуноҳро мекушанд. чӣ бояд кард ки дар оянда фарзандонамонро аз доми фиреби террористону ифротгароён эмин нигоҳ дорем? нагузорем ки чунин ниқобпӯшон зиндагии осоиштаи мардуми тоҷикистони азизи моро халалдор созанд. аввалан тарбияи хуб, ахлоқи нек, таълими илмҳои муҳосир, ба ватан содиқ будан, ватан ва модарро муқаддас ва дӯст доштан вобастагии калон дорад. модоме ки нангу номуси тоҷикӣ дошта бошем, пас биёед бегонапараст набошем, аз асли хеш дур нашавем, мақому манзилати миллати хешро боло бардорем, дӯстдори миллату ватани худ тоҷикистони азиз бошем. бояд гуфт ки солҳои охир теъдоди ҷиноятҳои махсусан вазнин кам шуда, оромӣ ва амният дар минтақа мукаммал таъмин мебошад. пешгирии ҷинояткориро яке аз самтҳои асосии фаъолияти худ дониста, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр дар шӯрои ҳамоҳангсозӣ баҳри дар сатҳи зарурӣ пеш бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва тарбияи ҳуқуқӣ дар байни наврасон, ҷавонон ва аҳолии шаҳри турсунзода аз тамоми имкониятҳои мавҷуда пурра истифода мебаранд.